салом тамошобинони азизи шабакаи баҳористон, барномаи навбатии ифтихорро бо як навраси хушзавқ ва тахайюлофар манзуратон мегардонем. Баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. Бо мо бошед. фараҳноз Солиҳова 28 феврали соли 2008 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 89 шаҳри Душанбе буда, ҳамзамон хонандаи мактаби бачагонаи рассомии шаҳри Душанбе мебошад. духтари орумтабиат ва хушмуомила аст. аз хурдӣ ба тасвир намудани ҳар гуна расмҳо таваҷҷӯҳи зиёд дошт. ин буд ки тавонист дар озмунҳои гуногуни шаҳри ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ даст ёбад. китобхониро дӯст медорад, дар оянда мехоҳад рассомӣ муваффақ гардад. хуб, Фараноз, шуморо ба барномаи ифтихор хушомадед мегӯем. раҳмат. Фараноз, нахустин суоли ман ба шумо чунин аст ки чӣ гуна дар дили шумо яъне ҳисси расмкашӣ пайдо шуд ва шумо роҳ овардед ба санъати тасвирӣ? ман вақте ки бобоямро медидам ки расм мекашид, манам мисли бобоям мехостам ки ҳамин хел расмҳои зеборо кашам, мисли бобоям Салимшоҳ Пирумшоев, ва ман мехостам ки расмҳои маро дар ҷаҳон пешниҳод кунанд ва мехостам ки рассоми хуб шавам. яъне шумо мехостед ки расмҳое ки шумо тасвир мекунед дар рӯи варақ дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ пешниҳод бикунанд ва шумо ғолибиятро ба даст оред? бале. ва то ҷое ки мо маълумот дорем, шумо дар чанд озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳри ҷумҳуриявӣ ва ҳатто дар байналмилалӣ низ шумо ширкат кардед. хуб, биед аз муваффақиятҳои шумо якам ҳарф мезанем. шумо розӣ ҳастед? Мале. хуб, ва мехостем дар мавриди иштироки шумо дар озмуни ҷумҳуриявӣ бо номи ман ва ҳуқуқҳои ман якамтар маълумот медодед ки дар он ҷо чӣ хел шумо ширкат кардед ва ҷои чандумро гирифтед? ман дар озмуни ман ва ҳуқуқҳои ман ҷои аввалро гирифтам. ман мехостам ки расми ман аз зеботар шавад ва ман фикр мекардам ки чиро кашам ва дар бораи маъюбон дар фикрам афтод ва ман дар коғаз замину кӯдакон ва кӯдакони маъюбро кашидам ки вақте ки ман мебинам ки маъюбон нимашон ба мактаб рафтан наметавонанд, барои ҳамин ман дар рӯи варақ дар расми маъюбону кӯдаконро кашидам. яъне ба ин восита шумо хостед нишон бидиҳед ки яъне нафароне ки маъюб ҳастанд, унҳо низ имкониятҳои бештар доранд дар ҷомеа ва унҳо ҳуқуқ, масалан ба таҳсил, ҳуқуқ ба барқарор намудани оила, ва шумо хостед ки ҳамин чизро тасвир бикунед. бале. ва ҷои чандумро гирифтед? ҷои якумро. ҷои аввалро гирифтед. ва ба шумо чӣ тӯҳфа супориданд? ба ман ҳамин ҷоизаро тӯҳфа кардам ва дипломро. яъне ин дипломе ки дар назди мо аст аз ҳамон озмуни ҷумҳуриявӣ ман ва ҳуқуқҳои ман аст. бале. хуб, ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки Солиҳова Фараҳноз 11 сол дорад ва нигоҳ накарда ба ин сину соли хиш аллакай тавонистааст ки дар чандин чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат бикунад ва сазовори ифтихорнома, диплом, сипосномаҳо гардад. мо бовар дорем ки наврасони зиёд низ хоҳиш доранд ва хоҳиш доштанд дар ин озмун ширкат кардан, вале аз миёни ин қадар нафар шумо аввалин шуда яъне ғолибиятро ба даст овардед, яъне тавонистед ки мақоми аввалро сазовор гардед. бале. мехостем бифаҳмем ки дар ана ҳамин озмуни ҷумҳуриявӣ чанд нафар ширкат доштанд? аз ҳама ноҳия ва шаҳрҳои Тоҷикистон иштирок карда буданд. вақте ки шумо ҷои аввалро дар ин озмун гирифтед, хурсанд будед ё ки чӣ гуна буд? ман вақте ки якуму дуюмро гуфтанд, ман роҳафтода шудам. вақте ки якумро гуфтанд ки Солиҳова Фараҳноз, ман хурсанд шудам ки маро гуфтанд ва ҷои аввалро гирифтам. шумо ҷои аввалро гирифтед. беҳтарин. хуб, ҳоло дар мавриди якчанд озмунҳои сатҳи шаҳрӣ суҳбат мекунем ва баъдан мегузарем ба озмунҳои сатҳи байналмилалӣ, ва фикр мекунам ки шумо ҳар нафаре ки мехоҳад дар ин ё он самт муваффақ шавад, албатта аз сатҳи ноҳиявӣ ва баъдан шаҳри ҷумҳуриявӣ ва баъдан ба сатҳи байналмилалӣ мушарраф мегардад. хуб, чӣ гуна ки мо медонем, шумо дар озмуни шаҳрӣ ки доир ба яъне мавзӯи ин озмун ҳолатҳои фавқулода ном дошт ва шумо дар он ҷо соҳиби ифтихорнома гардидед, ҳамин тавр не? бале. ва мегуфтед ки чӣ гуна ба шумо муяссар гардид то ин ки дар ин озмун ширкат кунед?
ба ман омӯзгоронамон гуфтанд ва ман бо бобоям маслиҳат кардам ва дар бораи сел кашидам. Вақте ки дар пеши хонаҳое ки дар ҷойҳои калон ва дарёҳои калон зиндагӣ мекунанд, вақте ки борони сахт меборад ва сели сахт мешавад, хонаҳо чаппагардон мешаванд ва барои ҳамин мехоҳам ки одамон донанд ки дар ҷойҳои хавфнок бояд зиндагӣ накунанд. бале, ва шумо тасвир кардед ва яъне ба нафароне ки воқеан ҳам дар чунин маконҳо хонаҳои истиқоматӣ доранд, бозам хубтар огоҳ мешаванд то ин ки худро эҳтиёт бикунанд, худ ва саломатии аҳли оилаи худро эмин аз ҳар гуна хатарҳо нигоҳ доранд. Бале. Саломат бошед, беҳтарин. Ва дар он ҷо ҷои чандумро гирифтед шумо? ман дар он ҷо соҳиби ифтихорнома шудам. беҳтарин. худи шумо ғайр аз расмкашӣ боз ба кадом фан таваҷҷӯҳи беандоза доред? ман ба фани олмонӣ меравам. Модарам Пиримшоева Савсан фани олмониро дарс медиҳад ва ман бо модарам фани олмониро мехонам. яъне шумо аз забони олмонӣ низ фикр мекунам ки хуб огаҳ ҳастед. бале. мегуфтед ки тафел бо забони тоҷикӣ чӣ мешавад? тафел бале, доскаи дарсӣ. яъне тахтаи синф. Тафта. саломат бошед, беҳтарин. гутен морген чӣ мешавад? гутен морген субҳ бахайр. субҳ бахайр. гутен так? гутен так рӯз бахайр. вас ист даст чӣ мешавад? вас ист даст ин чист. саломат бошед, ташаккур. ва дар оянда мо бовар дорем ки шумо воқеан ҳам яке аз нафароне ба оя мерасед ки аз ӯҳда ин фанро низ хуб омӯхта ва дар ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоред. яъне ғайр аз забони олмонӣ боз бештар ба кадом фанҳо таваҷҷӯҳ доред, ғайр аз ин фан? ба забони русӣ. ба забони русӣ. ташаккури зиёд, беҳтарин. ва мехостем дар мавриди озмуни шаҳрӣ ки таҳти унвони зӯроварӣ дар оила шумо ширкат кардед, мехостем каме маълумот бидиҳед. вақте ки ман дар фикр мекардам чиро кашам ва аз бобоям маслиҳат пурсидам ва дар бораи вақте ки падару модар ҷанг мекунанд, ояндаи фарзандон ҳам аҳамият медиҳад. Бале. барои ҳамин ман мехоҳам дар оилаҳои мардуми тоҷик ҷангу ҷанҷол набошад ва онҳо хушбахтона зиндагӣ кунанд. шумо вақте ки расмҳоро тасвир мекунед, масалан чӣ гуна аз миёни расмҳоятон интихоб мекунед ки кадоме аз онҳо беҳтар аст ва онҳоро шумо бояд дар озмунҳо пешниҳод кунед? ман бо бобоям маслиҳат мекунам. вақте ки бобоям гӯяд ҳамин расм, ман ҳамон расмро мебарам. саломат бошед. ҳар як рассом ранги дӯстдоштаи худро дорад ва шумо ҳамчун як рассом кадом рангро дӯст медоред? кабути осмониро. кабути осмониро. ва бештар дар тасвирҳои шумо он ранг истифода мешавад ё не? бале. барои мисол дар кадом тасвирҳо? дар гулҳо, дар либосҳои одамон мекашам ҳамин рангро. Бале. дар бисёр расмҳоям ҳамин рангро истифода мебарам. истифода мебаред. беҳтарин, саломат бошед. ва бинандагони азиз, ин лаҳза чанд расми тасвирнамудаи қаҳрамони барномаро якҷоя тамошо мекунем. аз истеъдоди нафар аз наздик бозам шинос мешавем ва дубора бармегардем ба студия суҳбатро идома медиҳем. бо мо бошед.
бинандагони азиз, идома дорад барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон ва ёдурас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд Солеҳова Фараҳнос. Шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба студия ва мехостем дар мавриди озмуни байналмилалии сулҳ ва варзиш ки шумо дар он ҷо бевосита ҳамчун ба ҳайси иштирокчӣ аксҳои худро равон кардед ва мегуфтед ки чӣ гуна аз миёни расмҳои шуморо интихоб карданд ва шумо дар он ҷо чӣ гуна роҳ ёфтед? ман дар вақте ки расм кашида будам ва дар яке аз расмҳоям худам интихоб кардам ки кадом расмро ба муаллимонам диҳам ва ба тариқи ЮНИСЕФ ба Япония пешниҳод кунанд. Ва ман дар яке аз расмам замину олимпийский символро кашидам ки ҳоло аз он ҷо ба ман хабар наовардан ки ҷои чандумро гирифтам. Дар он ҷо шумо чанд акс равон кардед? Ду аксро равон кардед ва аксҳои шуморо тариқи ЮНИСЕФ ба Япония равон намуданд ва ин озмун, ҷанбасти озмун дар Япония баргузор мегардад? ҳоло намедонам. ҳоло хабар надоред. Ва шумо бовар доред ки аз расмҳое ки шумо пешниҳод кардед ҷом мегиред? Бале. бовар доред? Саломат бошед. Беҳтарин. Ва инҷо дар назди мо чанд диплому, ифтихорнома ва сипосномаҳои шумо аст. Яке аз онҳо ин бигӯем ки раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе муассисаи давлатии мактаби бачагонаи расомӣ ва шумо дар мавзӯи сипари ватан иштирок кардед. Мехостем дар мавриди ин як камтар маълумот биберед. ман вақте ки мекашидам ҳама вақт бо бобоям маслиҳат мекунам ва бо муаллимонам ва вақте кашидам баъд хатогиҳоямро муаллимон бобоям мегуфтанд ва хатогиҳоямро ислоҳ мекардам. Ин озмун бахшида ба артиши миллии Тоҷикистон буд ва ин озмун гузашт ва барои ҳамин ман аз ин озмун соҳиби диплом шудам. Беҳтарин. Дар кадом озмунҳое буд ки шумо ширкат кардед, аммо ғолиб наомадед? Дар хотир надоред? Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Ғайр аз рассомӣ шумо бештар боз ба кадом касб таваҷҷӯҳи беандоза доред ва мехоҳед дар оянда он касбро интихоб бикунед? ман боз мехоҳам ки хуб бозӣ кардани шахмотро ёд гирам ва барои ҳамин мехоҳам ки боз шахматисти хуб шавам. Яъне дар баробари ин шумо ҳам фанни забони олмониро хуб мехонед ва ҳам мехоҳед ки аз нозукиҳои бозии шахмот бархурдор бошед. Бале. Беҳтарин. Ва падару модар нисбат ба интихоби шумо чӣ андеша доранд? Масалан шуморо ҳамчун рассом дар оянда мехоҳанд бинад ё ки ҳамчун шахмотбоз ё ки ҳамчун донандаи забони олмонӣ? Дар ҳар касбе ки ман интихоб мекунам розӣ ҳастанд. Онҳо мехоҳанд ки ман ҳар касбро ёд гирам ва аз касбҳои ман хурсанданд ки ман ҳамин касбҳоро интихоб мекунам. Беҳтарин. Вақте ки шумо дар ин ё он озмунҳо мақомеро сазовор мегардед, ҳамсинфонатон чӣ гуна ба шумо таваҷҷӯҳ мекунанд? Яъне падару модар чӣ гуна андеша доранд? Падару модарам ҳамсинфонам вақте ки маро мебинанд ки ман ҷоиза мегирам ё вақте ки мегӯям ман аз ҳамин конкурс ҷой гирифтам, онҳо хеле хурсанд мешаванд ки талаба ё духтарамон ҷо гирифт. Барои ҳамин ман аз ҳамин корҳоям хеле хурсанд ҳастам ки ман ҳамин хел ҳамсинфону падару модар дорам. ғайр аз он ки шумо дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекунед, ҳамзамон боз дар куҷо шумо фаъолият мекунед? Яъне барои сайқал додани санъати расмкашӣ? ман дар мактаби бачагонаи расомӣ мехонам ва ман дар ҳамин мактаб бисёр озмунҳо ташкил меёбанд ва ман аз ҳамин озмунҳо бисёр ҷоизаҳо мегирам. Хуб, минбаъд шумо дар кадом озмунҳо нияти ширкат карданро доред? ман дар бисёр ҷоиза мехоҳам гирам ва номи падару модарамро, бобоямро баланд бардорам. Беҳтарин. бештар шумо дар мавзӯи чӣ расм мекашед? дар мавзӯи гулҳоро тасвир мекунам, ҳайвонҳоро, одамонро тасвир мекунам. Яъне бештар мавзӯи шумо дар ҳамин доираҳо сурат мегирад? Бале. Саломат бошед. Баъд аз чанд рӯз иди модарон фаро мерасад ва шумо барои модарон, барои тамошобиноне ки ин лаҳза моро дида истодан ягон тӯҳфа доред ё ин ки не? ман ҳамаи модаронро ба омади рӯзи модарон табрику муборакбод мегӯям ва ҳамеша мехоҳам ки хушбахтиҳои рӯи заминро ба онҳо хоҳонам ва ман мехоҳам ки ҳама вақт хурсанд бошанд. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Бинандагони азиз, ин лаҳза мо тӯҳфаи
фараҳнузро ки ба тамоми модарон бахшиданд ва хело ҳам як тасвири хуб аст, мехоҳам ба шумо нишон бидиҳам ва боварии комил дорам ки тӯҳфае ки имрӯз фараҳнуз ба тамоми яъне бахшида ба иди модарон омода намудан ба тамоми модарони Тоҷикистон ва берун аз он албатта писанд аст. Ва албатта тамошобинони азиз, модарон неъмати бебаҳо ҳастанд ва ҳар яке мо вазифадор ҳастем бояд эҳтироми падару модарро ба ҷо орем. Ва ман низ аз фурсати муносиб истифода бурда кулли модарони Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистонро ба рӯзи омади иди модар табрику муборакбод мегӯям. Тамоми хушбахтиҳои зиндагиро ба онҳо хоҳонам. хуб, ва Фараҳнуз, шумо дар оянда чӣ нақшаҳо доред? ман мехоҳам ки бисёр расмҳоро кашам ва дар озмонҳои байналмилаливу шаҳрӣ иштирок кунам. дар охир ман ба муаллимон ва ҳама устодонам ки маро ба расомӣ пеш бурданд, ба онҳо хеле ташаккури зиёд мегӯям ва ба бобоям Салимшоҳ Пирумшоев раҳмат мегӯям ва ба волидайнам, падару модарам. беҳтарин. Ва мо низ бовар дорем ки шумо дар оянда як нафаре ба воя мерасед ки дар ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоред ва албатта дар интихоби касбатон ва дар оянда бо шумо мо бурдбориҳоро таманно дорем. Ва мутмаин ҳастем ки шумо ҳамчун як хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мактабро низ бо баҳои хубу аъло мехонед ва ихтисосеро интихоб мекунед ки албатта дар ҷомеаи мо муҳим аст ва метавонед саҳми худро дар Тоҷикистони азиз гузоред. ташаккур барои иштирокатон. ташаккур барои даъвататон. ман ба ҳама ҳамсолонам мегӯям ки беҳудагардӣ накунанд ва касби худро интихоб кунанд ва дар оянда тавонанд як нафари муваффақ шаванд. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, агар шумо низ чунин истеъдод доред ва дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намудаед ва мехоҳед аз паҳлӯи ҳунаратон ба тамошобинони мо маълумот бидиҳед, пас барномаи ифтихор барои шумо аст. суроғаи мо кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон, телефон 2 21 95 24. инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. То барномаи навбатӣ, сарбаланд ва хонаобод бошед. хайр.